Як нафар сокини шаҳри Хуҷанд ғолиби даври сеюми аксияи бурди афсонавӣ аз ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата гардид. Ин нафар Зафар Орипов мебошад, ки давоми зиёда аз 8 сол аст аз хизматрасониҳои кортии бонки Эсхата, алалхусус Виза, истифода мебарад. Дар ҷамъбасти даври сеюми аксияи бурди афсонавӣ соҳиби роҳхат ба шаҳри афсонавии Дубай гардид. Ба ман коркуни банк телефон карданд, гуфтанд, шумо ғолиби ҳамихел манамин ғолиби давраи сеюми аксияи бурднок афсонавӣ шудед, рӯйхат ба Дубай гуфта ман ба телефон кардам. Не, ман хурсанд шудам, омдам инҷо, документомо гирифта, ҳамаша ҳозир мана тайёр кардостам. Давраи сеюми аксияи бурди афсонавӣ аз ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата ҷамъбаст гардид. Ғолибон тавассути барномаи интихоби тасодуфӣ дар ҳузури комиссияи махсус муайян гардиданд. Се адад роҳхат барои ду нафарро ба шаҳри афсонавии Дубайро сокини шаҳри Хуҷанд Исломов Абдузоир, сокини шаҳри Панҷакент Ҷалилов Анушервон ва сокини шаҳри Хуҷанд Орипов Зафар соҳиб гардид. Ба нафари ғолиб тӯҳфаро кормандони ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата дар вазъияти тантанавӣ супориданд. Аксияи бурди афсонавӣ ҳамагӣ аз чор марҳила иборат аст ва дар он нӯҳ адад роҳхатҳо ба шаҳрҳои афсонавии Миср, Туркия ва Дубай бурд карда мешавад. Ҳар як марҳилава се нафар бурд мекунанд ва фаъолтарин мизоҷони мо, ки бештар купонҳоро дар доираи ҳамин аксия ба даст меоранд, соҳиби iPhone 13 Pro Max мегарданд. Ҳамагӣ чор нафар он айфонро соҳиб мешавад. Имрӯз мо шоҳиди он гаштем, ки яке аз мизоҷони мо мана роҳхатро ба Дубай бурд карданд барои ду нафар ва дар марҳилаи сеюм боз ду нафари дигар бурд кардаанд, яке аз шаҳри Панҷикент ва дигаре аз шаҳри Душанбе мебошанд, ки мо онҳоро низ рӯзҳои наздик муборакбод мегӯем. Иштирокчи аз ҳама фаъоли аксияи мазкур, ки барои харид тавассути корти Визаи бонки Эсхата аз ҳама купони зиёдро ба даст овард, соҳиби смартфони iPhone 13 Pro Max гардид. Ӯ сокини шаҳри Хуҷанд Фарангизхон Абдушукурова мебошад. Бояд гуфт, ки аксияи мазкур идома дошта, мақсади он рушди низоми ғайринақдӣ дар кишвар арзёбӣ гардид. Вақти пандемия барои мо ҳамин чизро нишон дод, ки аз истифодабарии худи пул эминтар шудан барои ҳар хел гузаронидани ҳар хел касалиҳо. Ҳамин чиз ба мо ҳар хел пул дар муомилот ки мебошад, дар ҳар хел даст ки мебошад, барои ҳамои кор нафародан мо ҳаракат мекунем, ки ҳамин ғайри нақдӣ тавассут диҳем. Ғолибоне, ки роҳхат ба шаҳри афсонавиро ба даст оварданд, 6 шабу 7 рӯзи хешро дар Дубай хоҳанд гузаронид. Роҳхатҳо аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата барои ду нафар муайян шудааст. Аксияи бурди афсонавӣ моҳи сентябри соли равон оғоз гардида, дар умум зиёда аз 400 ҳазор купон ба муштариёни бонк ирсол карда шудааст. Гуфтан лозим аст, ки дар ҳоло дар пеш чорум марҳилаи аксия ҷорӣ аст. Дар ин марҳила метавонанд мизоҷони бонки Эсхата, дорандаҳои корти Виза иштирок намоянд. Мизоҷон метавонанд тариқи кортҳои Виза дар марказҳои савдову хизматрасонӣ пардохт кунанд, тариқи QR ё посттерминалҳо ва ё аз интернет пардохтҳо тариқи ин кортҳо истифода намоянд ва иштирокчии аксия шаванд. Мана, 2 ҳафта боқист, мизоҷон метавонанд фаъолона дар аксияи мо ширкат варзанд. Аксияи бурди афсонавӣ аз бонки Эсхата ва низоми байналмилалии пардохти Виза аз санаи 9 сентябри соли ҷорӣ оғоз ёфта, то санаи 31 декабри ҳамин сол идома меёбад. Дар умум дар доираи аксияи мазкур 12 роҳхат ба кишвари Миср, Туркия, Дубай ва инчунин чор смартфони iPhone 13 Pro Max бурд карда мешавад. Муҳлати иқдом кам боқӣ мондааст. Бо хариди 100 сомонӣ бо корти Виза соҳиби роҳхат ва ё iPhone 13 Pro Max гардед. Се роҳхат ба давлати афсонавии Дубайро аз даст надиҳед. Гузориши Саидмухтори Сайданвар, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии «Хабар».